дар рӯзи охири баргузории мусобиқаи қаҳрамонии Осиё оид ба дучархасаворӣ дар шоҳроҳ рақобатҳо ба таври зайл сурат гирифтанд. иштирокчиён вобаста ба синну сол ва унвонҳои худ ба чанд гурӯҳ аз 19 то 34 сола, аз 35 то 39, аз 40 то 44, 45-49 ва аз 50 сола боло ҷудо гардида дар ду масофа 61 ва 111 километр пойгаҳ анҷом доданд. пойгаҳи дучархасаворӣ байни варзишгарон, ҳаваскорон ва устодони ин намуди варзиш сурат гирифт, ки дар маҷмӯъ дар рақобатҳои мазкур 84 нафар иштирок намуданд, ки аз ин теъдод 30 нафар варзишгар, боқӣ дигарон дар гурӯҳи ҳаваскорон рақобат намуданд. баъд аз тайин намудани масофаи муайян, пелетон ба гурӯҳҳо ҷудо шуд. варзишгарони ҷавон дар сафи пеш ҳаракат намуданд. бояд гуфт, ки дар ин пойгаҳ аз 19 сола то 50-60 соларо дидан мумкин буд, ки болои дучарха дар масир ҳаракат мекард. бояд гуфт, ки давоми 6 рӯз пойтахти Тоҷикистон макони тарғиби ин навъи нақлиёти аз лиҳози экологӣ тоза ва муаррифии Душанбе, инчунин табиати нотакрору манзараҳои зебои кишвар гардид. мавриди зикр аст, ки дучарха ба саломатии инсон фоидаи калон дошта. дар замоне ки ҳаракатҳои зиёди нақлиёту фаъолияти заводу фабрикаҳо ба экология таъсиргузор аст, дучарха беҳтарин нақлиёт барои сарфи буҷаи оила ва тоза нигоҳ доштани муҳити экологӣ мебошад. ҳамзамон дучарха барои беҳтар намудани саломатӣ нақши муҳим хоҳад бозид. маҳз ин омилҳоро ба назар гирифта ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе чемпионати Осиё оид ба дучархарониро мизбонӣ намуданд, то нафарони зиёд аз наздик ин зебогиҳоро бубинанд ва бештар аз дучарха истифода кунанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бори нахусте ки ҳамин мусобиқа гузаштесай бисёр як дар сатҳи баланд гузаштесай. махсусан муносибати мардуми тоҷик ба ин варзишгарон бениҳоят баланд аст. бениҳоят як дар сатҳи баланд гузаштесай. махсусан ҳамроҳи мо командаи худ ки кор кардем, ҳамин рӯз бисёр як эҳсос кардем, ки воқеан як мардум мухлисо мегем барои мо бисёр як кори вай карданда дастгирии мухлисо буд, ки мо ин қадар мусофаи дарозро тай кардем. хушбахтона аз ҳамин командаи Душанбе яке ки мо иштирок кардем, дута золатои медали, дута медали тилло шид, ки ин барои мо як шараф ай. баъд аз тайин намудани масири 61 ва 111 километр, ғолибону ҷоизадорони охирин рӯзи рақобатҳои мусобиқа низ муайян гардиданд. кумитаи тадорукоти чемпионат ба 5 гурӯҳ ё категорияи иштирокчиён медалу ифтихорнома тақдим намуд. дар байни варзишгарони ҷавони аз 19 то 34 сола боз ҳам нишони тиллоро намояндагони Ӯзбекистон ба гардан овезон намуданд. дар ин синну сол Беҳзодбек Раҳимбоев мақоми аввалро ишғол кард. намояндагони кишвари Ироқ Маҳдӣ Албата ва Аҳмад Алрикабӣ барандагони нишонҳои нуқра ва биринҷӣ гаштанд. дар байни варзишгарони аз 34 то 39 сола Халид Али Албулшӣ аз дастаи Алшафари Аморати Муттаҳидаи Араб ба дарёфти нишони тилло мушарраф гардид. варзишгари Покистон Али Ҷавад ҳамчун нафари дуюм ба марра расид. зинаи сеюмро дар ин синну сол Беҳзод Ҳакимов варзишгари Тоҷикистон ба даст овард. Вадим Яжиков аз Қазоқистон дар миёни иштирокчиёни 40-44 сола ба гирифтани нишони тилло даст ёфт. баъд аз Вадим дар ин синну сол танҳо як нафар, намояндаи Тоҷикистон Рамин Худоиев ба марра расид ва нишони нуқраро ба гардан овезон намуд. ман Муҳаммад Саид Шаропов ҳастам, сармураббии тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон. имрӯз категорияи устодони варзиш буд, ки мо 10 нафар аз намуди категорияи мастер иштирок кардем ва тавонистем, ки дар ин сабқати мусобиқот 2 медали тилло ба даст овардем. ду варзишгари Тоҷикистон Александр Игонин ва Баҳриддин Исамуддинов дар синни соли 45-49 ба гирифтани нишони тилло ва нуқра даст ёфтанд. бо шарофати заҳматҳои кашидаи Александр Игонин бори аввал дар чемпионати Осиё оид ба дучархасаворӣ суруди миллии Тоҷикистон дар майдони дӯстӣ садо дод.
охирин нафароне ки дар ин чорабинӣ ба болои сурфаи ифтихорӣ даъват шуданд ин ашхоси аз 50 сола боло буд ки Павел Салеев аз Тоҷикистон зинаи сеюмро ишғол намуд. Мақоми дуюмро намояндаи Муғулистон Чаргав Гавааҷев аз они худ намуд ва чемпиони Осиё миёни собиқадорон Ринат Батиршин гардид. Ёдовар мешавем ки Ринат Батиршин собиқ сармураббии мунтахаби дучархасавории Тоҷикистон буда ҷавонони зиёдеро дар ин риштаи варзиш тарбия намудааст. Последний подобный старт у меня был лет 40 назад, потому что я раньше в советское время гонялся, так что сейчас я вспомнил. Оказывается, я еще пригодился Таджикистану, я еще нужен, так что я еще на что-то гожусь. Эмоции, которые я сегодня переживал, это не передать словами. То есть я благодарен, что в наш Таджикистан пришел велоспорт большой. Мы хотели все-таки как велосипедисты, да, тоже показать, что мы здесь есть. И мы хотим выступать намного лучше, намного чаще и намного успешнее. Ну, не все зависит, к сожалению, от нас. Ну, все, что мы сегодня могли сделать, мы сделали. Эмоции, конечно, переполняют сердце. Гимн Таджикистана для меня очень родной. Это моя родина. Я коренной житель. Я тренер по велоспорту. Хотел бы, чтобы больше детей и молодежи приходили, ездили на велосипеде и поднимали флаг нашей страны. ғолибони гурӯҳи ҳаваскорон низ муайян гардиданд ки ҳамаи мақомҳои ифтихориро намояндагони дастаи Алшафари Амурати Муттаҳидаи Араб ба даст оварданд. Ба ин се тан аз нафарони муваффақ низ медали ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. аз рӯи маҷмӯи имтиёзҳои ҷамъовардашуда ғолибон аз рӯи натиҷаи даставӣ низ маълум шуданд. дастаи Тоҷикистон мақоми сеюмро аз они худ кард. тими мунтахаби велосипедронии Покистон дуюм ва мақоми аввалро бошад дастаи Ироқ моли худ гардонид. натиҷаи баландтаринро дучархасаворони тими Алшафари Амурот нишон доданд ва ба ҳайати ин даста низ ҷоиза тақдим гардид. ёдовар мешавем ки саҳми иттиҳодаи мотосиклронҳои кишвар низ дар баргузории ин чемпионати Осиё назаррас унвон мешуд ва ба ҳамин хотир Кумитаи тадорукот ба мотосиклронҳои кишвар низ ифтихорномаҳо тақдим намуданд. ёдовар мешавем ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамбастагӣ бо дигар ниҳодҳои зиддахл тавонистанд ин мусобиқаро дар сатҳи баланд баргузор намоянд ва беш аз 400 меҳмон аз 27 кишвари дунё давоми як ҳафта дар Тоҷикистон буданд ва аз меҳмоннавозии тоҷикон сарфароз гаштанд. чорабинии мазкур бо гузашти иттиҳодаи мотосиклронҳои Тоҷикистон ки дар кӯчаҳои шаҳр бо парчами миллӣ давр заданд расман пӯшида эълон гардид.